ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, ин видеои мо аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, 8 дарвоза, назди анамун даромадгоҳушта ҳамха шарф румоло мефурӯшанд. 8 дарвозада беҳад хушрӯ шарфҳои намине ки ҳозир дида истодаед, ҳамашон ин шарфҳои дубайскиян. Нархошон анами қисми боло 170 сомонӣ, 180 сомонӣ. Марҳамат, ана вишифкадорои фасон ҳаст. Бовар кунедам хе хушрӯвай сангошам хчонам хе видеода наомада истай. Ана қисми дуюмуш боша, ино румолан, сангои дизайнерски доран. Нархи донаш 75 сомон. Ана ин шарфҳо новинка омадаги ҳастай. Материалошон корейски ваяй однотонный. Марҳамат, корейски бархатневу корейски однотонный. Шарфҳои дубайски. Беҳад шарфҳои хушрӯ, сангчошон ҳамаш тоза. Ин намуд шарфҳо 170, баъд бо ҳаста ина румолош 180 сомон. Румолошам бовар кунед сангош беҳад хушрӯи тоза. Иҷадам хе блеск додастай. Ҳозир ман видео кардастам, дар видео наомадастай ами блески ҳамин санго. Ино ҳамаш румолан. Бинед? Ҳамаш дубайски румоло. И чоркунҷа, секунҷа нест, чоркунҷаяй. Чӣ хеле ки гуфтам, нархошон 180 сомон, 170 сомон. Шарфош 170 сомонай, румолош 180 сомон. Марҳамат, рақамҳои телефон ман мемонам. Шумо метавонед ки дархост кунед, мо доставка дорем. Бинед? Намхе аз поёнашам хе гули хушрӯ меоя. ҳозир палмашам ҳастай. Метавонед бинед. Ина гулои палма. Беҳад румол.